аксари одамо фикр мекунанд ки барномасозӣ и фақат як чизай. Шишта як программа месозӣ тамом. Вале дар ҳақиқат ин чиз тамоман хатоае. Албатта мо мефаҳмем ин чиз просто одамои фикр мекунанд хеле ки маълумот надоранд дар бораи барномасозӣ ва ҳамин қадар чиз ай калимаи барномасоз ҳамин қадар чизша мефаҳманд ва мо он каса осуждатам намекунем. Ин видеоро мо барои чӣ кардем? Барое ки ҳамаи ҳамин соҳаҳои барномасозие ки ҳастанд осон карда ба шумо фаҳмонем. Яъне одамое ки навкоранд, навичоканд дар ҳамин соҳа ва оли намедонанд дар бораи самтҳои барномасозӣ, ҳамин видеоро то охир тамошо кунед ва шумо ҳатман маълумоти пурра дар бораи ҳамин чизо пайдо мекунанд ки дар оянда интихоби ҳамин направление хитонда шуморо ёрдам мекунанд. Биё мо сар мекунем бачо. На самом деле соҳаҳо бениҳоят зиёданд ва якташ аз зур гуфта дигариша безеб гуфтан тамоман мумкин нест. Мо ҳозир ай ҳама соҳаҳои асосиша разобрат мекунем дар ҳамин видео. Ай назар гузаронда ба шумо осонтар карда мефаҳмонем ки шумо барои худтона хулоса бирорен агар ки дар оянда барномасоз шиданӣ бошен. Якум соҳаи вебразработка. Вебразработка бачо ин соҳаи сохтани вебсайт ва веб-приложение мебошад. Ҳар як сайте ки шумо дар интернет номша навишта мезанед, мисол касе дар Россия ҳай ҳатман Amazon, Wildberries ва дигар сайтҳои ҳамахел интернет магазинро дидагиай ёра веб-приложение бигем мешавад. Ё ин ки дилхоҳ сайте ки шумо медроен истифода мебаред, сайти дар Россия мисол госуслуги, дар Тоҷикистон Somon TJ ҳастай ва в целом ҳамаи ҳамин сайтҳоро вебразработчик гуфтани барномасоз месозад ва вебразработчик дар навбати худ ба се қисм ҷудо мешавад. Яъне ҳаст фронтенд, бекенд ва full stack разработка. Фронтендш бачо ин одамие ки дизайни вебсайта месозад. Яъне ҳамаи чизе ки шумо дар сайт мебинед ҳамура фронтенд разработчик месозад. Ай калимаи англисии фронт пеш ва бекенд разработчик бошад, ай ҳама қисми асосии сайта разработка мекунад. Яъне функсионали сайта разработка мекунад, месозад. ҳамаи кнопкое ки шумо дар сайт меҷиқен ва шуморо ба як сайти дига мебара, ё ин ки шумо товара гирифта выбрат мекунед ягон товар дар сайти мисол Amazon, корзинада добавид мекунед, баъд оформид мекунед, баъд оплата мекунед. Ҳамаи ҳамун чизора бекенд разработчик мекунад ва полностью функсионали сайт ай ҳамин одам зависид мекунад. Ва бо ҳастай full stack разработчик. Мумкин шумо уже айномаш фаҳмида бошед ки full пурра мешавад. Яъне разработчики пурра на бекенд на фронтенд ҳардаш якҷоя full stack разработчик мешавад. Full stack разработчик ай вақташ одаме буд ки ҳамаи ҷода серталаб буд, ҳамаи ҷода ин одам дар кор буд. Барои ҳамин агар оянда ҳамин соҳада интихоб карданӣ бошед, шумо иншоалло ки бурд мекунед. Соҳаи дуюм мобилная разработка ё ин ки сохтани барномаҳои мобилӣ, телефонӣ. Дар инҷа дохил мешавад ҳам Android ва ҳам iPhone OS. Хуб, мо дар назар дорем ки системаҳои телефонҳо, яъне мисол Huawei, Honor, Samsung ҳама ё Android дохил мешавад ва iPhone дар навбати худаш iOS дохил мешавад. Ва барои мобилная разработка шумо ай забонҳои Kotlin, Java барои Android ва Swift барои iOS истифода мебарем ва ҳаст также Flutter, React Native ки дар умум барои ҳамаш истифода мешавад. Ҳозир бисёри одамо ай Flutter истифода мебаранд ростига. Ва в целом агар ки бигем мобилная разработка сохтани барномаҳои мобилӣ ям хел мешавад бачо. Соҳаи дигар мерем. Ин соҳаи искусственный интеллект ё ин ки зеҳни сунъӣ мебошад. Ба англиси ира artificial intelligence меган. Шумо аллакай дидагиен дар ҳама ҷо ки AI меган. AI artificial intelligence мешавад. Ва зеҳни сунъӣ аллакай ай ҳамин хеле ки мо ай гапаш мефаҳмем, ин зеҳни сунъӣ компютер мебошад ки ҳамчун як одами басавод қатимо суҳбат мекунад. Ҳастай дар пример мисол ChatGPT, Claude, ҳамин презентатсия ки шумо дидесен, ҳозир амира ман ба Claude сохтагием. Хуб, Claude ҳастай, ChatGPT, Lovable ё бениҳоят зиёдтан ҳамахел зеҳнои сунъӣ ки ба мо дар корҳои ҳаррӯзамон ёрдам мекунанд ва шумо метавонед свободно даромада истифода баред. Шумо мебинед ки ё ранги одам қариб суҳбат мекунанд, савод доранд, гапҳои шуморо мефаҳманд ва ай ҳамин ҳисоб ёра зеҳни сунъӣ меган.
хоб ё ин ки ба англисӣ ҳамин соҳаро бо также machine learning мегӯянд, машинное обучение, омӯзиши мошинӣ, яъне ҳамун компютерахча машина гуфта ба мо мегӯянд ки machine learning яъне ҳамун машинаро омӯзонданаш, яъне зеҳни сунъӣ бахта сохтан. Ин тоже як соҳаи барномасозӣ дохил мешавад бачаҳо ва ҳама забони асосии ҳамин соҳа Python ҳисоб мешавад. Python ки бале мо дар ҳама ҷо дар бораш гап мезанем, дар шогирдонмон мегӯем, ҳамин чизро дарс метаҳем, ҳамин забони Python яъне асосӣ дар дохил мешавад. Разработкаи бозиҳо ё ин ки бозисозӣ. Ин соҳада бачаҳо мо одамои дохил мешаванд ки бозӣ сохтан мехоҳанд, яъне бозиро худшон месозанд, разработка мекунанд. Ҳамин одамҳо дар соҳаи разработкаи бозӣ муваффақ мешаванд. Дар ин ҷа хеле движокҳои ҳарнамуда ҳастанд бошад, хеле ки шумо дар презентатсия дидестем. Соҳаи навбатимон кибербезопасност. Ин бехатарии киберӣ мешавад дар дунёи рақамӣ, яъне защита кардан, эҳтиёт кардан аз хакерҳо ва дигар намуди атакаҳо. Ҳамира кибербезопасност мегӯянд бачаҳо. Дар ин ҷа ҳам забони яке муҳимаш C++ ва Python ҳисоб мешавад. Соҳаи data science. Соҳаи data science боша ин кор бо ҳаҷми калони маълумотҳо мебошад. Обработка, анализ кардан ва ҳамаи ҳамин чизҳо дар ҳамин соҳа дохил мешаванд ва забони асосиш инчунин Python, SQL мебошад. Системное программирование ин аллакай соҳае мебошад ки бениҳоят дараҷаи поёни барномасозӣ айрӯи зуриш не, айрӯи наздикӣ ба машина, яъне сохтани барномаҳои барои BIOS, барои процессори компютер ҳамида дохил мешавад бачаҳо. Ҳамин буданд яке аз соҳаҳои ҳама муҳимтарини барномасозӣ. Шумо агар то ҳозир соҳаи худтонро интихоб накарда бошед, шумо хубаш аз забони барномасозии Python ва аз соҳаи веб-разработка сар кунед ки бениҳоят талабот зиёд дорад. Баъдан оҳиста шумо соҳаи худтонро бо метавонед дертар интихоб кунед. Ва агар ки шумо ҳозирам пурра дар бораи ин чиз маълумот нагирифтагӣ бошед, ма ссилкаи телеграм-ботма дар поён мемонам ки дар оҷа мо роҳнамои бепул ба забони тоҷикӣ тайёр кардагием ки дар кадом направление, дар кадом самт, кадом забонҳо, кадом фреймворкҳо ва библиотекаҳо дар кор мешаванд шумода. Марҳамат даромада дар боти мо роҳнаморо ба худтон бепул скачат кунед ва маълумотоша айхид кунед. Бо шумо буд Амирӣ. Раҳмат ки видеоро то охир тамошо кардем. То видеоҳои дигар, хайр.